ها همیشه نسکی های ارزان میکنند، ولی در قفای من یکی از زوادهای کلانترین نسکی در خیتای است که اینها میلیون نسکی ها رو برآورده به جهان و به مارکت پلیس های خیتای تقسیم میکنند. من بارها میگم که خیتای این بازار نیست، خیتای این سیستم است. اگر در درون سیستم نباشی و سیستم را نفهمی، اینجا از завод و фабрика не و танҳо зебогӣ ва иллюзияро мефурӯшанд. инро соҳибкорони бо таҷриба хуб дарк мекунанд. дар ин ҷо ба ҳама одамони тасодуфӣ роҳ нест. ин ҷо намоишгоҳи маҳсулот нест, яъне шоурум. ин ҷо махсусан барои хориҷиён ва туристҳо нест. ин ҷо ҳақиқатан заводе ки бо ҳаҷми калон, яъне объёми калон кор мекунад. масоҳаташ низ хело калон аст. ин завод яке аз маркетплейсҳои калони хитой, яъне 1688 ки дар он ҷо асосан оптум мефурӯшанд, таъмин мекунад. аксарият аз сайти 1688 оптум гирифта гумон мекунанд ки дасти якум ҳастанд, вале баъзан дар он ҷо борро аз дасти дуюм гирифтан ҳам аз эҳтимол дур нест. 90% селерҳо, яъне нафарҳое ки дар маркетплейсҳо кор мекунанд, ин ҷоро намебинанд. сабаб онҳо ҳаҷми борашон кам, намефаҳманд ва бо роҳи дуруст забон намеёбанд. ин ҷо бо забони арзон кун суҳбат намекунанд. ин ҷо бо забони ҳаҷми калони бор, ба стандарт ҷавобгӯ ва бо масъулияти калон. нигоҳ кунед, дар ин ҷо дар як рӯз ҳазорҳо пар ҷороб, яъне наскӣ мебарояд. ҳама автоматизатсия, як ё ду одам ин ҷоро назорат мекунанд ва худи завод бароварда истодааст. ин заводҳо аз як муштарӣ пул кор намекунанд. ин завод аз система кор мекунад. муштарии такрорӣ, назорати сифат ва даромади ҳамешагӣ. бори арзон ҳамеша хатогоҳии қиматро меорад. заводи хуб аз паси муштарӣ намедавад, яъне ӯ муштариро интихоб мекунад. дӯстон, як чизро фаромӯш накунед ки пули воқеӣ дар як бор заказ кардан нест. он дар шартномаи дарозмуддат, яъне ҳамкории бардавом аст. муҳлати дароз вақте кор кардед, ба шумо имкониятҳои пешравиро зиёдтар медиҳад. борҳоро бо нархҳои арзонтар, ҳатто бепул ҳам борҳои зиёдро ба шумо медиҳад. вақте ки бо хитой бо ягон завод кор мекунед, кӯшиш кунед ки ҳамкориятон бардавом бошад. бисёриҳо фикр мекунанд ки кор бо хитой осон аст, лекин дар асл яке аз системаҳои сахттарини бизнес дар ҷаҳон ин бозори хитой аст. агар роҳи дурусти даромадани корро донед, кор мекунед. агар не, пул ва бизнесатонро фурӯ мебарад. ман ин чизҳоро барои просмотри зиёд нагуфта истодам. ман нишон медиҳам то шумо дохили системаҳои бизнесӣ аз дохилаш огаҳ шаведу дуруст харид кардани бор, муомила ва кор бо заводу фабрикаҳоро аз худ кунед. агар аз ин видео барои худ чизе гирифтед, хело хурсандам. видеоро ба ёру дӯстону наздикони худ ҳатман фиристед, то онҳо низ огаҳ бошанд.